расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни дуюм рақами рейтинг Магомед Анкалаев бо рекорди 17.1 ва шашум рақами рейтинг Ҷонни Уокер бо рекорди 21.7 рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. рӯзҳои истироҳатии гузашта чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Алекс Перейра аввалин муҳорибаи худро дар вазни ним вазнин зидди чемпиони пешинаи ин вазн Ян Блахович гузаронд ва дар ин муҳориба бо қарори на ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. баъди муҳориба Перейра нақшаҳои ояндаи худро гуфт. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма дар вазни ним вазнин соҳиби камарбанд шудан мехоҳам ва баъд ба вазни миёна фаромадан ва бо Исраил Адесаня сеюм муҳориба гузаронидан мехоҳам. ҳозир ма бояд барои камарбанди вазни ним вазнин муҳориба гузаронам ва ма тайёрам ки зидди любой ҷангвар ба муҳориба барам, касеро ки UFC дар пеш ма мемонад. Ян аз ҳама ҷангвари сахт дар ин вазн буд ки рақиби ман шуд ва боз касеро ки онҳо рақиби ман кунанд, ма омода мешавам ва аз октагон ғолиб мебарам. ҳозир ҳисоби мо бо Адесаня дар ММА 1-1 аст. мо дар вазни миёна ду муҳориба гузарондем. дар як муҳориба ма ғолиб шудам, дар дуюм муҳориба ӯ ғолиб шуд. барои ҳамин фикр мекунам ки сеюм муҳорибаи мо бояд ки дар вазни миёна гузара, гуфтааст Перейра. тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Пауло Коста гуфт ки дар кадом раунд Ҳамзат Чимаевро ба нокаут равон мекунад. медонем ки дар ин кор аз ҳама шавқвораш дар чист. ман ин муҳорибаро мехостам. Дана Уайт ин муҳорибаро мехост. тамошобинон ин муҳорибаро мехостанд, аммо худи Чимаев ин муҳорибаро намехост. Чимаев ин муҳорибаро намехост. барои ҳамин ҳамаи корро кард то ин ки зидди дигар рақиб ҷанга. Леон Эдвардс, Белол Муҳаммад, Камару Усман, ӯ ҳамаи ин ҷангварони вазни ним миёнаро ба муҳориба даъват кард. аммо Ҳамзат зидди онҳо дар вазни ним миёна ҷангидан намехост. ӯ муҳорибаи таъиншуда дар вазни миёна дошт, аммо кӯшиш мекард ки ҷангварони вазни ним миёна ба вазни миёна бароянд ва зидди ӯ муҳориба гузаронанд, чунки худи Чимаев бо ҷангварони вазни миёна ҷангидан намехоҳад. Чимаев аз ақл берун аст ва доимо ҳар гуна суханҳое мегӯяд ки суханҳои ӯ ягон маъно надоранд, аммо ин корҳо ба ман писанд аст, чунки бо шарофати ин корҳои Ҳамзат ман маблағи зиёд кор карда метавонам. ҳамчун ҷангвар ӯ ҷангвари бад нест. барои ҳамин биёин ин корро ташкил мекунем ва ман ӯро дар сарзаминаш шикаст медиҳам. ин муҳориба муҳорибаи дурахшон мешавад ва ин муҳориба дар якум раунд ба анҷом мерасад. ман ӯро дар якум раунд ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пауло Коста зидди Ҳамзат Чимаев рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки реванш бо чемпиони ҳозира Ислам Махачев дигар гуна мегузарад. ман пеш аз ҳамон муҳориба ҳар гуна суханҳои ноҷо гуфтам ва ин кори дуруст набуд. дар натиҷа ман эҳсосотӣ шуда ба муҳориба баромадам. ман ягон вақт намегӯям ки ягон касро куштан мехоҳам ё ин ки ягон суханҳои бад намезанам. аммо ҳамон вақт ман гуфтам ки Ислам Махачевро мекушам. ман ӯро ба нокаут равон мекунам. пеш ман ягон маротиба чунин суханҳоро гуфтагӣ набудам, аммо дар натиҷа ман дар суханҳои гуфтаи онҳо дар пресс-конференсия чунин ҷавоб додам. ин дафъа ман ин корҳоро кардан намехоҳам. ман чунин ҳиссиётҳо дорам гӯё ки ҳамон рӯз дар муҳориба набудам, аммо чӣ коре ки аз дастам меомад ман кардам. ман ба ҷанг баромадам. акнун боша ман 100% тайёр будан мехоҳам, ҳам ҷисмонӣ, ҳам рӯҳан ва ҳам психологӣ, гуфтааст Ду Бронкс. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Махачев бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. акнун реванши онҳо рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо реванши онҳо чӣ гуна мегузарад ва оё Оливейра Махачевро манъ карда метавонад ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависед. дар канали мо ҳатман обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.
дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. Шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. Ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.